режими Туркманистон ба сохтани стендҳои намоиш, парваришгоҳи Алабай ва меҳмонхонаи дорои арзиши $448 миллион ба номи президент Қурбонгулӣ Бердимуҳаммедов шурӯъ кард, ки ҳамаи онҳо ба муносибати 30-умин солгарди истиқлолият таъин шуданд. Арзиши баъзе иншоотро рӯзноманигорон ошкор карданд, менависад Хроника Туркменистана. Телевизион наворҳои мулоқот бо президентро намоиш дод, ки дар он слайдҳо бо объектҳои сохташавандаро намоиш доданд. Дар он фармоишгар, пудратчӣ, мӯҳлат ва арзиши сохтмонро ошкор карданд. як қатор лоиҳаҳо бо арзиши $137 миллиард аз ҷониби ширкати Бойгес Батименти фаронсавӣ сохта мешаванд. дар байни онҳо минбари ҳукуматӣ барои қабули намоишҳо дар Ашхобод, маркази қабулгоҳи байналмилалӣ, бонки Туркманбошӣ, инчунин меҳмонхонаи Аркадағ мебошад. сохтмони меҳмонхона $448 миллион ташкил медиҳад. Аркадағ яъне парастор унвони расмии Бердимуҳаммедов аст. ғайр аз он ширкати туркмании Мирадим барои алабайҳо парваришгоҳ месозад. арзиши пурраи он маълум нест. ёдрас мекунем, ки мақомоти Туркманистон ба ифтихори президент Бердимуҳаммедов як лоиҳаи бузургиро эълон карданд. дар ҳоле ки камбизоатӣ дар кишвар ҳукмфармост ва аҳолӣ маҷбур аст, ки танҳо барои харидани хӯрокворӣ бо купон дар мағозаҳои махсус навбатҳои дароз истад. садҳо ҳазор сокинон барои хӯрондани оилаҳояшон дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд.